Салом алейкум, дӯстони азиз. Имрӯз ба шумо мехоҳам як канала пешниҳод кунам. Канали Таҷман влогай, канали влоговия, айхиди Германия влого, беҳад влогои нағз, рецептои нағз дора. Дроен ҳамватанмона дастгирӣ кунен, бо забони тоҷикӣ каналашонро мебаранд. Зани беҳад ширинзабонанд, ҳатман ки ба шумо маъқул мешавад влогошон. Дуромада як назар кунен. Марҳамат, дӯстони азиз, ай мо шумо як дастгирӣ ай. Ссылкаи каналша ма дар таи комментария мемонам ва ссылка переходить кунен, дар канали Таҷман влог подписаться кунен ва дастгирӣ кунен. Инҷа ма кӯдакҳоро мороженахӯрӣ бурдестам. Холоша ассалом бугӯ. Эй бача. Нодиҷо. Хурсандан иё. Мошина омадиста. Э, оста кӯдака хинаку. Ози мошина боску. Не, не, не. Э, мошина бос. Вай тараф кати мерава мошина хе. Она. Чӣ тате? Мошина неда. Мошин. Мошина. Нет? Беда. Беда. Ай на, қафои мошин давидеста аку. Ай мошина бирафт. Ҳам якта минусаш ҳами раҳа ки раҳа тоза кунан, ина ғалти дид як оста. Надавем бача. Чӣ кор кард? Биё. Ан. Ҳамҷа раҳа вай резан, шебел резан, баъд хушрӯ мешавад. Аз яке борон бура вай шавад, дига рафта намешада. Кӯдакҳо қати ягон ҷо, ҳама ҷо раҳ ҷазир мешавад. Инам дарахти севай. Майдача, майдача севчиҳо кадай. Маълум боша. Рафтем аку. Тобистон нағз да, ҳавои гарм, кӯдакҳо бемалол. Зимистонда меброи кама как то меғри ях мекунӣ, ҳавои хунуки исида. Усра. Здравствуйте. Нарас вай Мусра, рав. Бача чой дид чихе баъда бақай салом метия. Рав. Намехе. Кӯдакҳои ма хирсанд. Рости гап дер дер мебурумшон. Ҳавомон як борона, як нағза. Не, вай намебиёд, рафтем. Пока пока гӯй, рафтем. Пока пока. Пока пока. Рафтем акун, тамом. Шида ку, рафтем, хаха, кади рафтем аку. Оста. И ана гурбача. Баба. Гурбача вай. Баба. Кошка. Кошка. Да, кошка. Ҳа, инҷа бисёр пишакчаҳош бисёр буда. Ҳама ҷода яктая пишакча буда. Нозия рара пешта нигоҳ, Нозия. Куше, куш. Кошка. Да. Кошка. Ага, кошка. Ма ози кӯдакҳоро гирам тез тез равам пеши магазин ки маҳкам накуна, ки то шаша кор мекуна. Баъд бо мошино бисёр шудеста. Инамҷа ма омадам. Хез. Ин фақат меғалта бачаи ма. Инҷа омадам ма пособия оформить кардам. Не, намерам инҷа. Пособира рости гап ҳолиам нагзарондиян. Намедонам. Дертар мегзарондиян ё то охири ҳафтара чӣ хелаки нагзарондиян. Ин тараф магазинай. Ази дароем кани. Чизе дар корра гирифта тез бироем. Рости гап ҷое ки одам боша камера карда наметавонам. Медром мебурам, баъд гирён мекунам. Вкусно буда? Ин кӯдакҳои ман фақат ҳам хеле мороженое нағз мебинанд. Ҳам хеле стаканча боша ки ҳамая мерезонанд. Ҳам хеле нағза иёда. Баргардем. Яде чи дар кори хонада дар кор буд гирифтум. Ҳамин куҷое равам ман рюкзак ма қатъин мегирам. Вай мекунам да чизе ки гирам дар дуруни рюкзак медозам. Вай мекунем. Вай да сетка дастамда намерамам, пуштамда мемонам бемалол. Ҳа? Чӣ мегӣ? Куҷо? Ҳа, китамара сарте охи? Ис рафтем, инҷа рафтем. Ҳе, унҷа дадаш нест, рафтем, ҳе, усуда дадаша, да. Рафтем. Биё. Э, тоба кардам, чӣ мегӣ? Оли шаҳр равем насиб боша, унҷада вай мекунем. Бисёртар мороженое хӯрӣ мерем. Инҷада дура, аю сари кӯча ба ин сари кӯча меом. Ҳамунда вай. Рафтем, ака ино намераванд. Рафтем? Омадан рафтан қинай. Кӯдакои майдакатӣ. Духтаро, ман инҷа хона омадам. Камтар барои бегаҳ картошка бирён кардам, барои картошкаомо вайрон шудестай. Вай гӯем ҳайф шида рафтестай, зиёдтӣ када 10 қопча гирифтагӣ будем, рости гап вай шид. Бисёриш зиёдтӣ кард. Инҷа да шавҳарам ай ферма вай овардан, шир овардану ба инами хеле қаймоқи ғавс овардан. Дар раҳ рӯ духтаро гӯем кампирако чизо мефурӯшанд ку, домашний молоко, ба творог, ҳам хеле чизо мефурӯшанд. Ай ҳамино ба фикрам ки ҳамҷо ҳастай дар магазино хеле қаймоқи ғавс намеёвӣ. Барои крем, барои креми торт, барои торта гулдохтан, барои ҳамин беҳад нағзай. Маззашам гӯем, ваяшам ғавсишам ғавси хушрӯай. Вақти гулдозӣ гӯем ғам наметия, вай намешавада. Гулотон вай намешава, хушрӯ меиста. Ҳамин хел картошкара гӯем вай шинондагӣ будем. 5та қопча, 5там хеле сетка вайша шинондем. Сафед шинондем, бо шавҳарам гуфтам биё хай 5та дига вай биёрам, сирх биёрам. Сирх овардан, нешкадагӣ тайёрша. Шинондем, ҳози 5та дигаш мондай. Гӯем сафеди пешина, ҳози амро намедонем, аку и ҳамсоя монда як қопча додем, серану 4таш мондагиай. Ҳамда акд ҳар як рӯз баъд картошка бирён кардистем. Хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда.